Салом алейкум мардум ҳаматонда, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Дӯстони азиз, кадом нафароне ки хо зан бошад, хо мард мехоҳад ки кор кунад, кор кофтеста, ҳатман дар комментария ҳамон одаморо даъват кунед ва дар видео лайк кунед ки шумо агар коргар набошед, одамое ки кор кофтестанд меравад. Ба ҳам хотир ба мо чӣ коргар дар кораи фаррош, яъне ки залат поёнша мешакад, ҳоза мекунад. Дим пасуда мойка, яъне ки таваққусора мешувад, ҷобаҷо мекунад. Сеюм раздача, яъне ки авкот мекашад, кори мекунад, мемонад. Ва чорум картошка пускунак, қати пиёз пускунак, загатовчи мегирем, ба кор даъват мекунем. рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд ва дуюм рақамон 4 та 0 тариқ WhatsApp метавонед ки ба 1000 занг бизанед, маслиҳат кунед. Ошхона аз соати 5 то 12 шаба ош дорад. Суроға дар куҷои шаҳри Душанбе оши ҷавҷан дар назди Мединистут ва Барину Рафсуд.